ассалому алайкум дӯстони азиз, шунавандагони гироми қадр. Сарояндаи ҷавон ва блогери муваффақи тоҷик Абдурозиқ, ки чанде пеш дар Инстаграм сомонааш расмӣ шуда буд, боз ба як дастоварди нав ноил гаштааст. имрӯз дар Инстаграм навори пахш шуд, ки Абдурозиқ визаи тиллоии Аморати Муттаҳидаи Арабро соҳиб шудааст. визаи тиллоӣ имкон медиҳад, ки ин овозхони ҷавони тоҷик тӯли 10 сол дар Аморати Муттаҳидаи Араб зиндагӣ ва фаъолият намояд. визаи тиллоӣ ба Абдурозиқ рӯзи душанбе дар Абу-Даби тақдим карда шудааст. тибқи маълумоти The Nationalni News, аввалин нафаре, ки дар Тоҷикистон соҳиби визаи тиллоӣ гаштааст, ин Абдурозиқ мебошад. маъмулан ин виза ба сармоягузорон ва ашхоси соҳиби истеъдод тақдим карда мешавад. Аморати Муттаҳидаи Араб аз соли 2019 инҷониб ба сармоягузорони хориҷӣ ва овозхону ҳунармандони маъруф визаи тиллоӣ тӯҳфа мекунад. замоне ин ҷавони аҷиб дар кӯчаҳои Панҷакент бо овозу пурсӯзу гудоз суруд хонда мегашт. вале акнун Абдурозиқ ба қатори шахсиятҳои машҳур дохил мешавад. имрӯз ӯро на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар хориҷи кишвар низ мешиносанд. махсусан баъди муҳорибааш бо Ҳазбуллои Доғистонӣ, Абдурозиқ боз ҳам маъруфтар гашта, шумораи мухлисонааш ба маротиб меафзояд.